موافق تغییرات‌های وارد گرده با کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان رانندگانی که در حالت سرخوشی پس چنبرک اتوماشین نشسته واسطه نقلیات را اداره می‌نمایند با مبلغ 15000 سومانی جریمه بندی شده از حکم اداره واسطه نقلیات با مهلت 5 سال محروم می‌گردد. در صورت پرداخت نکردن جریمه راننده با حکم دادگاه 15 شبانه روز به حبس ماموری گرفته می‌شود. همکارمان سیراجدین شکورов اوید با کارهای اصلاحی جلب شدن چند تن رانندگانی که در حالت مستی واسطه نقلیات را اداره می‌کردند گزارش آماده نموده است. دغل‌ترین қоида вайронкунии ҳаракат дар роҳ ин идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ мебошад. гарчанде ҷазо барои чунин ронандагон вазнинтар гардидаву кормандони мақомоти милитсия ҷиҳати ошкор ва муайяннамоии чунин афрод тамоми чораҳоро роҳандозӣ намоянд ҳам вале мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд бархе нафароне ки талаботи қонуни амалкунандаро нодида гирифта дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиётро идора мекунанд. аз ҷумла нисбати ин 6 нафар ронандагоне ки шумо дар навор мебинед ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз таъин гардида ба корҳои ислоҳӣ ҷалб карда шуданд. мавриди зикр аст ки тибқи тағйири иловаҳои ворид гардида ба моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ инчунин вогузоштани идораи воситаҳои нақлиёт ба шахсе ки дар ҳолати мастӣ қарор дорад ба андозаи 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима ё ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаҳои нақлиёт ба муҳлати 5 сол таъин карда мешавад. бояд гуфт ки дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт ба ҷони худи ронанда ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хатари ҷиддӣ дар пай дошта шаҳрвандонро мебояд талаботи қонунҳои амалкунандаро хуб риоя намуда бехатарии худ ва атрофиёнро таъмин намоянд.